Дайво Нексия сол барош 96 сӯзишвории газу бензин. Кондиционер кор мекунад? Истеҳсол Германия. Баллонош хеле камтар утария бигем. Коробка передачаш механика. Ҳар чорадарош простоян. Стеклоподъёмош простоян бардарош. Нархира чанд кадам адака? Ира 12 бо савдо мешавад. Чанд қа мешавад ҷой мешидагиш? Айдга бо савдо мешавад? Номери телефонтон гап зан ака. Номери телефон 915 915 12 12 17 12 17 17. Субҳон Ҷалилов будам. Саломат бошед. Газ, бензин ҳар душ кор мекунад. Расходашон чӣ хела? Расходашон чӣ хела? Расходо 100 километр 6-7 литр мехӯрад. Газ, бензин, газ экономичный да, кам расход дорад. Ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. Ҳар парош ҳама навай. Сасаи дридаги нест, ҳама ланҷрона дар ҷоша. Ҳамаш кор мекунад. Хелам занг зен, бо ягон дани дига дар ко боша, ҳамин соҳиби мошин пурсем. Hyundai Starex сол барош 2000, мотораш 3, сӯзишвориш дизел, 100 километрда 8 литр, коробкаш автомат, кондиционер, кондиционер кор мекунад, мониторш кор мекунад, магнитофон кор мекунад, документ дорад моҳа. Расход дизел чӣ хела? Нав мотор, пачка мотор мондаги, 8 литр. Баллонҳо дар ҳолати хубанд. Ду дари пеш электропакет. 36 000. 36 000? Пробегаш? 365. 36 000. Гаштагӣ неста охи. Нархаш? 33 500. Боз савдо мешавад? Чанд қа мешавад ҷоиш мешидагиш? Ха, ягон харидор конкретный боша, конкретный муомила мекунем хати. Номерои телефонтон гап занед. 988 988 33 33 80 80 37 37. Дайво Леганзе сол барориш 97. Бензини холи, газ вообще заги нест. Як гашт красный. Коробка передачаш механика, кондиционер дорад, 14 электропакет. Кондиционер кор мекунад гуфтӣ? Не, намекунад. Дора намекунад. Ҳама дар ҷош мондаги. Кожаный салон. Чӣ дар шӯй намешавад? Кашки ма чӯта ҳуйш карда натонистам. Як дар як мошина ҳуй кардем, ручка шикаст, барои қа дигар сахт намекашем дарои мошина. 472 000 пробег. Нархаш чанд қа бад акайра? 10 000 бо муомила дорад. Савдо мешавад бо? Номери телефонтон гап зан ака. 93 93 302 302 98 98. 98 98. Занг занам, бо муомила дорад. ака. Бо чӣ дор? Мотор мегем, бо муомила дора. Я бурга данёш абген ака. 97 сол, мотор 03. Коробкаш 5 тага, задний мост гудид намекна. Хоб, 10000 мегем ака, бо муомила мекунем. Инжектор, а? Карбюратор. Карбюратор? О, карбюратор 8000 да мумкин битием. Ҳама тарафа. Кай аймиён занг мешавад. Капоти мошина мекунӣ? Ани занг мешавад. Ма я тасидан ман. Бензини холи, бензини холи 100 километр 7 литр бензин аккумуляторш нав. Пол пол абаро заводи чам кунам мегира? О, гирифтесем шака. Номер телефон тага мезани ака? Чанда? 907 907 74 74 03 03 02 02. Бо муомила мекунем ака, арзон мекунем. Ҳа? Ман 012 короче, мотори Приора 1.5 16 ремен мекунам, мотор намезанам. Солаш 2005. 16000 мегем, бо чақчақ мекунем, гази бензина. Задаги пусидаги дора ака? Задаги пусидаги надора, братан. Кузовашда гарантия. Кузоваш тоза. Чанд гуфти нарша? 18000 савдо мешавад. Ҷой мешидаги? Мешидагиша? Ҳай бо муомила мекунем, охи занг бизанам. Занг бизанам, бо муомила мекунем. Э, то 16000, 18000, 16000 то есть. 16000 бо чақчақ. Қафоша шинондагӣ? Қафо шинондагӣ. Пони боковой приора, моторшам приора, пони почти ним приора, да. Ина ҳама данёша сӯи мошин гап зад. Коробка передачаш механика, ҳама данёша сӯи мошин гап зад бардоро. Хай бо ягон маълумоти дигар дар кортон бошад, дар ҳамин номерош овоз мегирад, занг занед. 985 43 63 43 985 43 63 43. Ина занг бизанед, бо ягон маълумоти дигар дар кортон бошад, аз соҳиби мошин пурсед. Ваз 21 010 сол барош 2003 объем моторш 1.5 1.5 инжектор гуфтӣ? 1.5 инжектор. Сӯзишвориш газу бензин, 14 электропакет, коробка передачаш механика, дисплей дора. Ҳамаш электропакет. 14 электропакет. Як капот чай мекунӣ ака? Ай ҷавиш накард, ба фикр натонистем. Уя иҷа, айҷа. Аккумулятори нав, гази простой. Гази простой. Нархша чанд кардем? Нарх 8 кардам. Шумо чандта мегӯед ҷои мешидагиш без савдош? 9та? Ҷои мешидагиш бардаро 9000 сомонӣ. Оз номероша мегирем. Газиш капсулни. Номеро телефонтон гап мезанед ака? Номеро телефон 906 906 66 906 66 91 26. Ина хутум занг бизан бардаро.